ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Domti J. имрӯз 25 декабри соли 2022 1000 рубл бо қурби давлатӣ 146 сомонӣ бо қурби интиқоли маблағи Алифбонк 144 сомониву 50 дирҳам қурби рубл камтарак боло рафт ва дар имрӯза навор монд 12 хонаҳои фурӯшӣ мешаванд аз шаҳри Душанбе, Хуҷанд, Бухтар ва ғайра. Нархҳо ҳамагӣ аз 135 000 сомонӣ сар мешаванд ва имрӯз пешкаши шумо мегардад. се хонага бо таъмири бениҳоят хуб дар кӯчаи Испечаки шаҳри Душанбе. Хонаи заминӣ бо нархи ҳамагӣ 135 000 сомонӣ. се хонага бо ремонт дар шаҳри Душанбе бо нархи ҳамагӣ 275 000 сомонӣ. Инчунин ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор 180 000 сомонӣ. Як хонага бо таъмир дар Мардони шаҳри Душанбе ва ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Шоҳмансури шаҳри Душанбе ва инчунин дигар хонаҳои фурӯшӣ хуб, арзон ва срочнӣ. Барои ҳамин ҳатман навормона то охира тамошо кунед, то ки варианти хуб аз даст натиҳед, лайк монед ва дар каналмон обуна шавед, то ки аз наворҳои нави мо бохабар бошед. Тамошобинони гиромӣ, агар шумо хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва ба шумо реклама дар кор бошад ва рақамҳои барои реклама 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ки мо муроҷиат кунед. Бисёре бад гап намезанем, рафтем, лекин пеш аз саршавии навор як рекламаи кӯтоҳи авиакассаи беҳтарин. Марҳамат, тамошо кунед. Авиакассаи арзон мебошад дӯстони азиз. Иншоаллоҳ кортона беҳтарин буд мекунанд ва рақамҳои барои тамос дар WhatsApp шумо муроҷиат кунед. Аз номи канали Domti J гап занед. Domti J тавсия метиҳад. Мо боша навора сар мекунем. Хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар кӯчаи Испечак 2. се хонага мебошад бо масоҳати 78 метри квадратӣ дар 14 шонаи бинои навастройка. Худи бино аз 16 ошона иборат мебошад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Испечак 2 назди масҷиди Мехкалон. Ширкати сохтмонии ARS Construction номбардоштагиан маҷмӯаи истиқоматии Испечак Residence мебошад. Бениҳоят як бинои босифат, бинои зебо мебошад дӯстони азиз. Дар минтақаи хуб ҷойгир аст. Ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳову садикҳову мағозаҳои хӯрокворӣ, супермаркетҳо, бозорчо ҳамашон дар наздикии хона ҳастанд ва нархи хона бошад 699 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. Марҳамат. хонаи заминии фурӯшӣ дар ноҳияи Рӯдакӣ дар тарафи Нефтяник ҷойгир аст. 6 сотиқ замин мебошад ва фундаменти хона 9 ба 9 тайёр. 4 дар хона мебошад, баня, кухниш, фундаментош рехтагия. Об, свет ҳаст, мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош ҳаст, мегӯяд соҳибуш. Замин 4 кунҷа, гирди замин баланд маҳкам мебошад. нархаш 135 000 сомонӣ арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. WhatsApp доранд. Марҳамат, тамошобинони гиромӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе се хонага бо масоҳати 58 метри квадратӣ дар дуюмо шонаи бинои навастройка. худи бино аз 3 ошона иборат аст ва ҷойгир мебошад дар поёни гипразем рӯ ба рӯи ҷамоати Чимтепа. хона бо ремонтош меспорем, техпаспорт дорад, мегӯяд соҳибуш. нархаш бошад 275 000 сомонӣ. ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. ва тамошобинони гиромӣ, хотиррасонтон мекунем, хона дар худи гипразем нест, дар поёни гипразем, аз гипразем дуртаракай. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ Собиқ Ҷеликул ай центри район 400 метр дур мебошад. 3 дар хона, як калидор, як хонаш қати калидоруш таъмир кардагиҳай. 10 сотиқ замин мебошад, заминаш калон аст. барқ ҳамаш ҳаст, кухниш бардоштагиай, поёни агарода канали оби 24 соата ҳаст.
хона пеноблок хати бардоштагия сабаби фурӯхтанаш сочна пул даркор шудагия барои ҳамин мефурӯшанд агани хонара барои худашон сохтагиянд соҳиби хона, лекин ҳозир сочна пул даркор аст. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран, рақамҳое ки охирашон 50-55 мебошанд. ватсап доранд. марҳамат тамошобинони гиромӣ, нархи ҳавлӣ бо маслиҳат аст, яъне ба соҳиби хона маслиҳат мекунед. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. ва тамошобинони гиромӣ, наворе ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагиянд, мо дар видео монда узкоретиш кардагием. агар хоҳед видеои хонаи ба пурраги худатон тамошо кунед, ба ватсапи соҳиби хона муроҷиат кунед ва шумо видеои хонаи рӯй мекунанд. ва боз хотиррасон мекунем, замини ҳавлӣ калон мебошад, 10 сотиқ замин аст ва дар умум 3 дар хонаву 1 калидор дорад. як хонаву 1 калидоруш таъмир кардагиай соҳиби хона барои худашон сохтагиянд, лекин ҳозир срочно пул дар корай барои ҳамин мефурӯшанд. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор дар деҳаи Уртабуз ҷойгир аст. 7 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 калидор дорад, гирдуш забор дорад, об ва барқ ҳаст, мактаб наздикай, беморхона 200 метр мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран имо ватсап ҳаст. хонаҳо таъмир доранд. нархаш 180 000 сомонӣ, бо харидори аниқ бошад, муомила дорад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. марҳамат тамошобинони гиромӣ, чӣ саволе ки дорен занг занед, пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар Мардон ҷойгир аст. як хонага бо масоҳати 30 метри квадратӣ дар сеюи мошинаи бинои навастройка. соҳиби хона навастройка навистагиянд. тамошобинони гиромӣ, гуфтагиянд ки дом 3 этажае, хона дар сеюи мошина ҷойгир аст. як хонага таъмир дорад. адрес кӯчаи Юсуф Вафо назди мактаби 99, калитсевои Мардон, церкв ва масҷид дар наздикиш аст. ноҳияи синои шаҳри Душанбе. ман ҳамин гуна маълумот додагиянд соҳиби хона. нархи хона бошад 220 000 сомонӣ, ҳам савдо мешавад, ҳам иваз мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ҳамадонӣ, Калхози Ленин фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран дар таги нархаш навистагӣ мебошад ва ҳавли 6 сотиқ замин ва 4 дар хона дорад. верандаш хати дар наздикии фабрикаи мурғ ҷойгир аст. наздикиш боз медпункт ҳаст, 200 метр ба раҳи калон. марҳамат, камерада ҳамаш ҳаст мегӯяд соҳибаш. рақамҳо барои тамос дар рӯи экран. занг занед, пурсон шавед. 250 000 сомонӣ мебошад дар ноҳияи Ҳамадонӣ. тамошобинони азиз, боз хотиррасонтон мекунем, наворҳое ки дар рӯи экран мебинед ба мо соҳиби хона равон кардагиянд. мо аз сабабе ки ин наворҳо камтар дароз мебошанд узкоритшон кардагием. агар хоҳед ҳамин видеоҳоро ба пуррагӣ тамошо кунед, ба соҳиби хона муроҷиат кунед, ба шумо видеоҳоя ҳам суратҳои хонаи рӯй мекунанд. ҳамашонро ба ҳазур бе ускарения мебинед. хонаи ҳам фурӯшӣ ва ҳам алишӣ дар байни шаҳри Душанбеву шаҳри Ваҳдат, аниқтараш гӯем дар ноҳияи Рӯдакӣ, деҳаи Тезгари Болода ҷойгир аст. наздикии шоҳроҳи Душанбе Ваҳдат мебошад. 57 сотиқ, яъне қариб 6 сотиқ замин аст. 5 дар хона дорад. ҳама хонаҳош таъмир доранд. тамошобинони гиромӣ, ва нархаш бошад $38,000, 388 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. марҳамат тамошобинони азиз, хона ҳам фурӯшӣ мебошад, ҳам алиш мешавад бо квартира дар даруни шаҳр. мешавад болои сумтиянма, квартира 70 квадрат боло бошад. марҳамат, вариант дошта бошед, занг занед, пешниҳод кунед вариантатона. ва тамошобинони азиз, ин ҳавле мо сёмкаи алоҳидаша дар канал дорем. ман ссилкаша дар комментария видео мемонам. марҳамат, кадомеда ки махқул шуд дар омада тамошо кунанд ва чӣ саволе ки доред ба соҳиби хона занг зада пурсон шавед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар 63 микрорайон ҷойгир аст. 5 хонага мебошад бо масоҳати тақрибан 100 метри квадратӣ дар 4 ошонаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошона иборат аст. хона таъмир дорад тамошобинони азиз ва нархаш бошад $57,000, 582 000 сомонӣ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. рақамҳое ки охирашон 2600 мебошанд. ин рақамҳои ватсап ҳаст дӯстони азиз. марҳамат, занг занед, пурсон шавед. ин хонае мо сёмкаи алоҳидаша дар каналмон дорем.
масъалакаша дар комментарияи видео мемонам. марҳамат, дар омада тамошо кунед. нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бухтар, пештара номерш Қурғондепа, се хонага бо масоҳати 72 метри квадратӣ дар чорумоҳ шонаи бинои советӣ. хона таъмир дорад ва ҷойгир аст дар кӯчаи Борбад 5, ҳуҷраи 31. хона дар бинои 4 ошшонага ҷойгир аст дар чорумоҳ шонаш. хона таъмири нави замонавӣ дорад ва болои хона бо шифир таъмир карда шудааст. масъалаи аз боло мечакидагӣ 100% гарантия намечакад, мегӯяд соҳибаш. ориентир қафои кафеи Марварид, наздикии ҳайкали Исмоили Сомонӣ, дар наздикии хона мактаб, боғчаи кӯдакона ва коллеҷи тиббӣ ҷойгир мебошад. харидори аниқ бошед, омада хонаро бинед, мағқул шуд муомила мекунем оиди нархаш. нархи хона 397100 сомонӣ боз савдо мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, ду хонага бо масоҳати 48 метри квадратӣ дар якумоҳ шонаи бинои советӣ. хона ҷойгир аст дар 34 микрорайони шаҳри Хуҷанд. соҳибаш мегӯяд ки веранда, балкон, подвал, ду агарод дорад, ҷо барои стоянкаи мошин ҳаст, доми престижӣ мебошад, охрана қатъия, мегӯяд соҳибаш. ва боз мегӯянд ки ҳамсояҳои хуб аст. хона бе таъмир, ман барами падъабой навистам, нархаш бошад 276 000 сомонӣ ва боз савдо мешавад. марҳамат. ҳавлии фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур, пеши Садиқи Малика ҷойгир аст. 3 сотиқ замин ва 5 дар хона дорад, кухни, баня ҳамаш ҳаст. нархаш бошад 630 000 сомонӣ, боз арзон мешавад. рақамҳои соҳиби хона ватсап доранд. марҳамат. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо карден. кадоме ки видеоро то охира тамошо кард, дар комментария рақами 12 монед бениҳоят хурсанд мешавем ва ба комментарияи шумо лайки худамонро мегузорем. ва албатта ки фикрҳои худатонро оиди навор нависен. кадом хона ба шумо бисёртар махқул шуд, ҳаваям нависед. дӯстони азиз, то боздид, барори кор. худо нигаҳбон.